салом дӯстон, айни замон дар назди бозори Корвон қарор дорем, ноҳияи Фирдавсӣ. Дар инҷо худи бозори Корвон, аз ин тараф бошад дарвозаи шаҳр, шоҳроҳи Душанбе, Бухтар, Манамид мактаби нав ва дар инҷо бошад Ҳафахтар. хонаи фурӯши имрӯзамон дар қафои маркази савдои Ҳафахтар ва қафои гимназияи навда ҷойгир мебошад. аз ду тараф раҳ дорад. ҳам аз тарафи Ҳафахтар манам хел рост мерем ва ҳам аз тарафи Роҳи Калон, аз тарафи гимназия. бисёр бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. аз тарафи раи навам роҳ дорад дӯстони гиромӣ. дар инҷо чӣ хеле ки мебинед гимназияи нав, Роҳи Калон ва худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. ҳавлии фурӯшии имрӯзамон дӯстони азиз дар умум иборат аз 6 сотиқ замин ва 7 дар хона мебошад дӯстони азиз. дар инҷо як ҳуҷраи истиқоматӣ, аз ин дар медорем боз ду ҳуҷраи дигару ҳамом, боз дар дуюм ошшона 4 ҳуҷраи дигар аст дӯстони азиз. яъне дар якум ошшона 3 ҳуҷраи истиқоматӣ, дар дуюм ошшона 4 ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳозир якбора ин ҳуҷраро нишон метиҳем, баъд аз он ба ин тараф гузашта боз бисёртар маълумот метиҳем. дар инҷо кладовка аст дӯстони азиз. ин бошад якум ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки мебинед хонаҳо бетаъмир ҳастанд дӯстони азиз. марҳамат, худи ҳавлии фурӯшӣ. чӣ хеле ки гуфтем дӯстони азиз, 6 сотиқ замин ва 7 дар хона дорад. бо барқ ва об таъмин мебошад. обро ҳозир нишон метиҳем. чӣ хеле ки мебинед фишори об баланд аст. дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе, маҳаллаи Гулбутаи 1, наздики Раи Калон, қафои мактаби нав, гимназияи нав. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозори Корвон, ҳамашон дар наздикии хона қарор дорад. бо воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ умуман мушкилӣ нест дӯстони азиз. якум ҳуҷра якум ошиноро ба шумо нишон дем дӯстони азиз. аз ин дар медорем, чӣ хеле гуфтем, боз ду ҳуҷраи дигар асту ҳамон. ин ҳуҷраҳоро ба навор намегирем, таъмирашон мисли ҳамон якум ҳуҷра ҳаст. ҳозир мебурем ба дуюм ошшона. дуюм ошшонаро сабт мекунем, баъд аз он нархи хонаро эълон мекунем. ин дуюм ошшона дӯстони азиз. дар инҷо чӣ хеле ки мебинед як веранди калон аст, ҳамчун чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар инҷо панҷум ҳуҷра. дар инҷо коридори байн. ин коридорам дӯстони азиз метавонед аз байн деволқати маҳкам кунед, дармонед, ҳамчун як ҳуҷраи истиқоматӣ мешавад дӯстони азиз. ҳуҷраи иловагӣ ҳаштум ҳуҷра. ва ин бошад охирон, яъне ҳафтум ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳавлӣ иборат аз 6 сотиқ замин ва 7 дар хона мебошад дӯстони азиз. дар минтақаи хуб ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад, наздики Раи Калон. чӣ хеле ки мебинед, замини ҳавлӣ чоркунҷа мебошад. нархи ҳавлӣ бошад 770 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. ивазам мешавад дӯстони азиз. мошинам қабул мекунанд болои пул. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.